Э бачаҷон. Лава ята, лава. Ма кор рафтесам. Отаҷон, ясунте. Ясун? О, ясунте. Гӯш кун, ма ясунетам болои бонга очад, гандум афтов кардагиай. Нигоҳ ки бо гиндишко наравам бихӯрад. Ҳамунҷа бирабиши киш-киш гуфтам бигӣ. Фаҳмидӣ? Ма не сума бигӣ, давай. Ма кор мерам. Ясун. Майла. Ясун. Вай вай вай. Э бача. И бача оля дарам иҷа. Э бача. Баба ёта. Иҷа биё. Чо кард ота? Ма тура як сомон додам ки гинҷишкора нигоҳ ки гандуморо нахӯранд. Покиза ҳамара хӯрданд. Э ота, э, ту парво накун. Чӣ хел парво накунам? Ҳамара хӯрдан охи. Э ота, э, ман зинапоя гирифтагиам. Вай, куҷо мебироя?